дастаҳои истиқлоли шаҳри душанбе ва равшани шаҳри кӯло бозии мавқуфмондаи даври 22 худро доир намуданд. вохӯрӣ дар майдони хонагии бошгоҳи пойтахт варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе доир шуда бо пирӯзии минималии истиқлол ба поён расид. бошгоҳи равшан имкон дошт ки дар сурати пирӯзӣ нишонҳои нуқраи чемпионатро ба даст орад, аммо мусовӣ бо тими регартадаст дар бозии мавқуфмондаи даври гузашта ва ин натиҷа тими мазкур аз нишонҳои нуқраи 33-юмин чемпионати кишвар маҳрум сохт. дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд аз равшан 2 имтиёз зиёд касб намуда баъди 2 сол дубора мақоми дуюми чемпионатро ишғол кард. ҳам пойтахтиҳо ва ҳам бозигарони тими равшан борҳо имкон доштанд ки хати дарвозаро рахна намоянд. ҳатто наздик буд ки меҳмонон дар охири бозӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра кор кунанд, аммо Насрулло Кабиров бо такя ба видеодовар қоидавайронкуниро дар рақобати Моҳриддин Ҳасанов ва Маркович надид ва рақобат идома ёфт. дар дақиқаҳои изофа пойтахтиҳо дар наздикии ҷаримагоҳи равшан зарбаи озод кор карданд ва аз ирсоли Олии Эҳсони Панҷшанбе ҳимоятгари марказӣ Дарко Ильевский аз Македонияи Шимолӣ истифода намуда голи ягонаро ба ҳадаф расонд. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб таҳти роҳбарии мутахассиси эронӣ Масъуд Назарзода чемпионатро дар мақоми сеюм ба анҷом расонд. дастаи истиқлол ки пирӯзаашро дар чемпионат чанд давр қабл истиқбол гирифта буд, аз тими дуюм 16 имтиёз бештар касб намуда 11 сол пайи ҳам ва 13-умин ҷоми хешро бар фарози сар бардошт. در زینه سیومی